ҳамагон қоил шуданд ки футбол бозии зеботарин аст, вале бо баъзе чизҳо мухлисону футболбозон аз ин бозӣ нороҳат мешаванд. чизҳои баде ҳастанд ки футболбозон ҳатто ҷони худро барояш аз даст додаанд. мо хушҳолем ки Кристиан Эриксон баъди он ҳодисаи нохуши Евро 2020 ба по хист. вале на ҳама мисли ин бозингари даниягӣ шуда метавонанд. қабл аз давом додани навор ёдовар мешавем ки иштирокчиёни даври якчорфинали ҷоми ҷаҳон маълум шуданд. рӯзи 9 декабр мунтахабҳои Нидерланд бо Аргентина ва Хорватия бо Бразилия бо ҳам бохӯрӣ мекунанд. ба фикри шумо кадом мунтахаб ба даври баъдӣ роҳ меёбад? тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. 4 ҳолате ки футболбозон ҷони худро ба хотири ҷоми ҷаҳон аз даст доданд. якум, Сэм Окварачи. Окварачи футболбози нигериягие буд ки дар корномаи варзишии кӯтоҳи худ дар дастаҳои номдорӣ ба мисоли Рома, Динамо Загреб ва Штутгарт бозӣ кардааст. ӯ услуби хоси худро дошт. дар синни 20-солагӣ футболро оғоз кард, вале он вақт дараҷаи мастериро дар донишгоҳ таҳсил мекард. ҳодисаи баъд дар ҳаёташ дар зодгоҳаш шаҳри Лагос ба вуқӯъ омад. бозиҳои интихобӣ барои ҷоми ҷаҳони соли 1990. уқобҳои сабз бо Ангора бозӣ доштанд ки дар дақиқаи 77 Окварачи аз ҳуш рафт. бадбахтона Сэм пеш аз кӯмаки тиббӣ гирифтан ҷон бохта буд. сабабаш фишори баланди хун ва кори тези дилаш шудааст. нигерия аз ин ҳодиса зарба хӯрд ва ба ҷоми ҷаҳони 1990 рохат нагирифт. ҳайкали ғолиби ҷоми Африко дар соли 1988ро пеши майдоне ки ҷон бохт гузоштанд. дуюм, Марк Вивиен Фой. ҳолати Марк бо Акварачи монандӣ дорад. ҷоми конфедератсияи FIFA дар соли 2003 буд ки Камерун бо шикаст додани Бразилияву Туркия ба полуфинал роҳ ёфт. баъдан дар дақиқаи 72-юми бозии муқобили Колумбия Фой дар маркази майдон ба замин афтид. духтурон дар майдон ба ӯ оксиген бо роҳи сунъӣ доданд ва тақрибан 45 дақиқа кӯшиш карданд ки дилаш ба кор дарояд. дилаш тапиш кард, вале чанд лаҳза. ӯ якчанд дақиқа дар бунгоҳи тиббӣ зинда монд, вале оқибат ҷон бохт. сабаби марг кори нодурусти дил шуд ки касе пеши роҳашро гирифта натавонист. чанд дақиқа пеш аз рух додани ин ҳодиса сармураббии Камерун ӯро аз майдон гирифтан мехост, вале Фойд якравӣ карду нахост ӯро иваз кунанд. ин як омил дошт. Фойд ба хотири обрӯи давлаташ талоши зиёд кард ва дар ин роҳ ҷонашро ҳам дареғ надошт. сеюм, тими миллии Замбия. 28 апрел рӯзи сиёҳе дар таърихи варзиши Замбия шуд, чунки дар он рӯз соли 1993 барои бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон тими миллияшон аз Сенегал ба Габон парвоз дошт ки ҳавопаймо сукут карду 18 бозингар ҷони худро аз даст доданд. ин хабари бадтарин буд, вале аз ин ҳам чизи бад он аст ки касе пеши ин корро нагирифт. ҳавопаймои онҳо худаш иллатнок будааст ва болои ин сабаби сукут пилоти хастаи он шудааст. ҳамагӣ 30 кас дар он ҷон бохтанд, 25 мусофир ва 5 аъзои экипаж. варзишгоҳи марказии Лусака номаш иваз карда шуд. сараввал онро қаҳрамонони фалокат ном монданд, вале баъди эътирози мухлисони зиёд баъдан номи қаҳрамонони миллиро гирифт. чорум, Андреас Эскобар. инаш ҳолате аст ки аксарият хабар доранд. бадтарин мухлис чӣ гуна мешавад бинеда кун. дар ҷоми ҷаҳони 1994 ки дар амрико гузашт, ҳимоятгари колумбиягӣ Андреас Эскобар дар бозии дуюми гурӯҳӣ ба дарвозаи худашон гол заду амрико садрнишини гурӯҳ шуд. мунтахаби Колумбия аз марҳилаи гурӯҳӣ тарки мусобиқа кард. Андреас Эскобар вақти бозгашт мехост ба Невада равад ва шахсони наздикашро зиёрат кунад, вале баъдан ба Меделин зодгоҳаш рафт. 5 рӯз баъди тарки мусобиқа кардани Колумбия, Эскобар бо дӯсташ ба сайру гашт рафта бару клуб гаштанд. ӯ баъдан бо дӯстонаш хайрухуш карда баромад. Эскобар вақте дар таваққуфгоҳ танҳо дар мошинаш буд, аз ҷониби ду шахс 6 маротиба тир хӯрд.
хабаре баромад ки 6 тир хурдани ӯ ба он рабт доштааст ки Шореҳ баъди автоголаш ҳамин қадар гол гуфтааст. ҳамчунин якчанд чеҳраҳои футболии колумбиягӣ тасдиқ карданд ки сабаби асосии куштори ӯ ин худголаш шуда метавонад. овозаҳо буданд ки ҷинояткори колумбиягӣ ба он бозӣ пули калон ба ғалабаи Колумбия гузоштааст ва мағлубият бо иштибоҳи Эскобар ба онҳо зарари пулӣ расонидааст. инҳо буданд ҳолатҳои бадтарин дар таърихи ҷоми ҷаҳон. агар шумо ягон рӯйдоди дигарро донед, марҳамат дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.